дар асоси геймплани пойтахти Тоҷикистон аз 1 марти соли 2022 бозори Султони Кабирро баста соҳибкоронро дар маҳалли дигар ҷобаҷо хоҳад кард. қарор дар ин бора рӯзи 24 ноябр қабул шудааст. мақомот гуфтанд бо ин кор се кӯчаи пойтахтро ба талаботи меъморию шаҳрсозии муосир ҳаракати бемамонияти мошинҳоро таъмин мекунанд. бино ба қарори нав кори ҷамъиятии Файзи Сайд осиё ва маркази савдои Мадад низ бас хоҳад шуд. бунёди шаҳраки тиббӣ, марказҳои солимгардонӣ бо минтақаи сабзазоркунии истифодаи умум ҳанӯз дар нақшаи генералии шаҳри Душанбе дар соли 1983 таҳия ва тасдиқ шуда буд, омадааст дар баёнияи шаҳрдорӣ. назари тоҷирон ва моликони бозору марказҳои савдо ҳанӯз маълум нест. мақомоти Душанбе дар гузашта бозори Шоҳмансурро ва Ҷалҷамро вайрон карда буданд. Султони Кабир яке аз бозорҳои асосии фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ ва қисмҳои эҳтиётии автомошинаҳо дар Тоҷикистон аст. онро соли 2000 сохтанд ва 1700 нафар кор мекунанд. бозор чанд дафъа оташ гирифта буд.